салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ба ҳама кӯли ғарибо бародаро ҳаминҷа як додарчамон Қаимов Зокирҷон Аҷикович 1999 як 10 рӯз мешавад дар метро Домодедов буд. На хона телефон мекунад, на модар телефон мекунад. Хонагиҳо алахон шудагианд. Ҳамонро бародаро касе дида боша ин суратша инамҷа мемонем, номеромона мемонем. Касе дида боша я илтимос мекунем аку я алоқада бошем, я занг бизанем модар падару модармон алахон шудагианд ки бачамон дар алоқа нестай. Занг назадисай зиқ шудагианд. Касе дида боша бародаро ҳаминро илтимос мекунем ҳамин сурата бинанд, номерои мода занг бизананд бародаро. ҳамин видеоро лайк, поделиться ба группҳои WhatsApp, группҳои Telegram, тамоми ёру рафиқотонро роӣ кунед. Дар ёфтани ҳамин додар саҳмгузор бошед, кӯмак расонед.